салом тамошобинони азиз, дар ҳар як нашри барнома мо кӯшиш мекунем ки ба шумо далелҳои ҷолиби илмӣ ва асрори табиати зебӯямонро пешниҳод намоем. дар ин нашр шуморо боз ҳам далелҳои ҷолиб интизор аст. дар бахши аввали барнома дар бораи яке аз рангорангтарин ва аҷибтарин паррандаи табиат ки бо думи зебояш машҳур аст маълумот медиҳем. сипас ба олами илм назар меафканем ва бо як мавзӯи ҷолиби дигар шинос мешавем ки бисёриҳоро ба андеша мебарад. дар идомаи барнома бошад ба яке аз неъматҳои табиат рӯ меорем то бо хусусиятҳои шифобахшӣ ва далелҳои ҷолиби он бештар ошно шавем. бо мо бимонед, зеро ҷаҳони дониш пур аз асрор аст ва ҳар як савол метавонад мағзани як кашфиёти навро боз кунад. дар олами паррандагон кам мавҷудоте ҳастанд ки ба андозаи тоус диққати инсонро ба худ ҷалб намоянд. аз замонҳои қадим одамон ӯро рамзи шукӯҳ ва зебоии табиат мешумориданд. аммо зебоии тоус танҳо барои мафтун кардани чашми инсон нест. ҳар як қисми бадани он натиҷаи миллионҳо соли мутобиқшавӣ ва рушди табиат мебошад. товус ба оилаи мурғшакнон дохил шуда бештар дар ҷангалҳои тропикӣ ва субтропикии Ҳиндустон, Шри-Ланка ва қисман кишварҳои Осиёи ҷанубушарқӣ зиндагӣ мекунад. имрӯз бошад бо сабаби зебоии фавқулодааш дар бисёр боғҳо, мамнунгоҳҳо ва боғҳои ҳайвоноти ҷаҳон парвариш карда мешавад. дар идома шуморо далелҳои ҷолиб оид ба ҳаёти ин паррандаи зебо интизор аст. дар табиат се намуди асосии тоус мавҷуд аст: тоуси ҳиндӣ, тоуси осиёӣ ва тоуси конгоӣ. аз байни онҳо тоуси ҳиндӣ машҳуртарин буда, маҳз ӯ бо думи азими худ дар тамоми ҷаҳон маъруф аст. яке аз бузургтарин сирҳои тоус дар ранги парҳои ӯ пинҳон аст. бисёриҳо гумон мекунанд ки парҳои тоус аз моддаҳо ранги кабуд ё сабз гирифтаанд, аммо ҳақиқат аз ин ҳам ҷолибтар аст. дар парҳои тоус сохторҳои бисёр майдаи микроскопӣ мавҷуданд ки нурро мешикананд ва инъикос мекунанд. ин падида дар илм ранги сохтор ном дорад. аз ҳамин сабаб агар ба тоус аз кунҷҳои гуногун нигоҳ кунед, ранги парҳои ӯ низ тағйир меёбад. гоҳе онҳо кабуди дурахшон, гоҳе сабзи зумрадӣ ва ҳатто тиллоӣ ба назар мерасанд. ҷолиб он аст ки он чизеро ки мо думи тоус меномем, аз нигоҳи илмӣ думи ҳақиқӣ нест. он аз садҳо парҳои дароз ва ороишӣ иборат аст ки дар болои думи воқеӣ ҷойгир шудаанд. дар табиат ҷинси наринаи тоус аз модина парҳояш зеботар ва бештар мебошад. мисол, наринаи ин намуд зиёда аз 150 то 200 пари ороишӣ дорад. дар рӯи ҳар як пар нақшҳои даврашакл мавҷуданд ки ба чашм монанданд. олимон онҳоро чашмакҳо меноманд. дар мавсими ҷуфтшавӣ тоуси нарина думи худро пурра боз карда ба иҷрои рақси махсус оғоз менамояд. ӯ парҳоро ба ларзиш меорад ва ҳамзамон садоҳои махсус мебарорад то ҷинси модинаро ҷалб кунад. олимон муайян карданд ки ин ларзиш на танҳо дида мешавад, балки мавҷҳои бисёр нозук низ ба вуҷуд меорад ки тоуси модина онҳоро эҳсос мекунад. ҳар сол баъди мавсими ҷуфтшавӣ қисми зиёди парҳои дарози худро мерезонад ва соли дигар онҳоро аз нав мерӯёнад. ҳар қадар парҳо калонтар, дурахшонтар ва зеботар бошанд, ҳамон қадар эҳтимоли интихоби онҳо аз тарафи ҷинси модина бештар мегардад. аз ин рӯ думи бузург танҳо ороиш нест, он нишонаи саломатӣ ва қуввати ҷинси нарина мебошад. тоус на танҳо бо зебогиаш машҳур аст, вай ҳамчунин аз рӯи хотираи хубаш аз дигар махлуқот фарқ мекунад. мисол, вай хотираи хуб дорад ва метавонад ҷойҳои ғизо ва манбаъҳои обро ба осонӣ дар хотир нигоҳ дорад. чашмони тоус дар ду тарафи сар ҷойгиранд ки ба ӯ имконият медиҳанд муҳити атрофро аз кунҷҳои васеъ мушоҳида кунад. гарчанде давомнокии парвози тоус кӯтоҳ аст, аммо шабона барои муҳофизат аз даррандагон ба болои дарахтон парвоз карда ҳамон ҷо истироҳат мекунад. тоус соҳиби овози хело баланд аст
дар мавсими боронгарӣ ё ҳангоми эҳсоси хатар ӯ метавонад садоеро барорад, ки аз масофаи чанд километр шунида мешавад. баъзе олимон чунин мешуморанд, ки фаъолияти овози товус метавонад бо тағйирёбии боду ҳаво низ алоқамандӣ дошта бошад. ғизои товус аз тухми растаниҳо, меваҳо, ҳашарот, морҳои хурд, калтакалосҳо ва дигар ҷонварони майда иборат аст. бо хӯрдани ҳашароти зараррасон ӯ ба нигоҳ доштани мувозинати экосистема мусоидат мекунад. инчунин ҳангоми истеъмоли меваҳо тухми баъзе растаниҳоро ба ҷойҳои дигар интиқол дода ба паҳншавии онҳо кӯмак мерасонад. дар фарҳанги бисёр халқҳо тоус рамзи зебоӣ, ҳикмат ва ҷовидонӣ дониста мешавад. дар зиндагии имрӯза тасаввур кардани ҷаҳон бидуни айнак қариб ғайриимкон аст. миллионҳо нафар ҳар субҳ пеш аз он ки рӯзашонро оғоз кунанд, нахуст айнакҳои худро ба чашм мегузоранд. айнак имрӯз дигар танҳо воситаи беҳтар дидан нест, он ба як ҷузъи муҳими симои инсон табдил ёфтааст. барои бархе онҳо воситаи табобатанд, барои дигарон ҷузъи услуби либоспӯшӣ ва ҳатто рамзи шахсият мебошанд. аммо оё боре андеша кардаед, ки аввалин айнакҳо кай пайдо шуданд, ки онҳоро ихтироъ кард ва чӣ гуна як пораи оддии шиша тавонист зиндагии миллионҳо инсонҳоро дигаргун созад? оё як айнак ба чашми ҳама инсон мувофиқ аст? чаро баъзе айнакҳо чеҳраи моро зеботар нишон медиҳанд, вале баъзеи дигар бошад намуди зоҳириро тағйир медиҳанд? дар давоми барномаи маълумот далелҳои ҷолиби илмӣ оид ба айнак шуморо интизор аст. таърихи айнак аз ҳазорсолаҳо пеш оғоз меёбад. ҳанӯз дар мисри қадим ва Рими бостон одамон сангҳои шаффоф, кристаллҳои кӯҳӣ ва зарфҳои пур аз обро истифода мебурданд, то навиштаҷотҳоро калонтар бинанд. инҳо айнаки воқеӣ набуданд, аммо вазифаи асосии он бузург намудани тасвир буд. олими машҳури араб Ибни Ҳасайм, ки яке аз асосгузорони илми оптика маҳсуб мешавад, дар асри нӯҳ хусусиятҳои нур, инъикос ва шикасти онро ба таври илмӣ таҳқиқ кард. асарҳои ӯ баъдтар барои рушди технологияҳои оптикӣ аз ҷумла сохтани айнак заминаи муҳим гузоштанд. тақрибан дар охири асри 13 дар Италия аввалин айнакҳои воқеӣ сохта шуданд. онҳо аз ду линзаи гирд иборат буданд, ҳанӯз даста надоштанд. одамон онҳоро бо даст нигоҳ медоштанд ё болои бинияшон мегузоштанд. аввалин истифодабарандагони айнак рӯҳониён, донишмандон ва китобнавистон буданд, зеро маҳз онҳо соатҳои зиёд китоб мехонданд ва бо зиёд шудани синну сол дидани ҳарфҳои майда барои онҳо душвор мешуд. бо пайдо шудани дастгоҳи чопи китоб дар асри 15 талабот ба айнакҳо якбора зиёд гардид. китобҳо бештар шуданд, шумораи хонандагон афзуд ва айнак аз ашёи нодир ба воситаи зарурии зиндагӣ табдил ёфт. дар асрҳои 17 ва 18 шакли айнакҳо низ тағйир ёфт, ба онҳо дастаҳо илова гардиданд, то дар паси гӯш устувор нигоҳ дошта шаванд. ин тағйироти ба назар хурд истифодаи онҳоро хело осонтар кард. бо рушди илм дар асрҳои 19 ва 20 истеҳсоли линзаҳо боз ҳам дақиқтар гардид. олимон омӯхтанд, ки барои ҳар як намуди нуқсони биноӣ шакли махсуси линза лозим аст. имрӯз бошад айнакҳо танҳо барои беҳтар дидан истифода намешаванд. айнакҳои офтобӣ чашмро аз шуъҳои зараровари ултрабунафт муҳофизат мекунанд. айнакҳои муҳофизатӣ дар сохтумон, тиб, лаборатория ва варзиш чашмро аз зарба ва моддаҳои хатарнок нигоҳ медоранд. айнакҳои махсус барои кор бо компютер низ мавҷуданд, ки метавонанд қисми муайяни нурҳои кабудро филтр намоянд ва эҳсоси хастагии чашмро барои баъзе одамон камтар кунанд. ҷолиб он аст, ки имрӯз дар ҷаҳон зиёда аз 2 миллиард нафар аз айнак истифода мебаранд. ин онҳоро ба яке аз васеътарин дастгоҳҳои тиббии истифодашаванда дар таърихи инсоният табдил додааст. аммо бо вуҷуди ҳамаи пешрафтҳои илм, вазифаи асосии айнак аз рӯзи пайдоиши
افزایشش تا امروز تغییر نیافته است. کمک به انسان برای روشن‌تر دیدن است. هر یک انسان شکل مخصوصی روی دارد. در علم آنتروپومتریا یعنی علم چین‌کنی اندازه‌های بدن انسان اثبات شده است که تناسب پیشانی، رخساره، جاغ و منه به آن تاثیر می‌رساند که کدام نمود عینک زیباتر و موافق‌تر می‌نماید. هنگام انتخاب عینک متخصصان تنها به قوه لنز اهمیت نمی‌دهند. آنها اینچنین روی، مسافه بینی و چشم‌ها، بلندی بینی، جایگیرشوی گوش‌ها و حتی شکل ابروها را نیز به نظر می‌گیرند. این است که یک عینک می‌تواند برای یک نفر خیلی زیبا نماید ولی برای نفر دیگر عموماً موافق نباشد. روی دوره شکل عادتاً درازی و پهنایی قریب برابر دارد. برای چنین شکلی روی بهترین انتخاب دسته‌های عینک باید راست‌کنجه یا کنجدار باشند. برای چنین شکلی روی بهترین انتخاب عینک‌هایی میباشند که دسته‌هایشان راست‌کنجه یا کنجدار باشد. زیرا خط‌های راست چهره را از نظر چشم درازتر نشان می‌دهند و موازنت بیشتر به وجود می‌آورند. عینک‌های خیلی گرد برای چنین آدمان اکثراً توصیه داده نمی‌شود، زیرا دوره شکل بودن روی را باز هم بیشتر نمایان می‌سازند. در بین همه نمودهای روی بیض شکل از همه متناسب حسابیده می‌شود. پیشانی کمی وسیع‌تر بوده، منه باریک می‌شود. از نگاه دیزاینران و افتالمولوژها چنین آدمان قریب همه نمودهای عینک را استفاده برده می‌توانند، اما اگر دسته عینک از حد کلان باشد، تناسب طبیعی چهره ویران می‌شود. برای چنین آدمان عینک‌های دوره شکل یا بیض شکل بیشتر موافقند. چهره دل شکل. در چنین چهره پیشانی کلان ولی قسم پایانی نسبتاً میده‌تر می باشد. برای نگاه داشتن موازنت متخصصان عینک‌های را توصیه می دهند که قسم پایانی آنها وسیع‌تر است یا دسته‌شان باریک می باشد. این طرح دقت بینندگان را بین قسم بالا و پایانی روی برابر تقسیم می کند. برای آدمانی که روی دراز رویه دارند متخصصان عینک‌های کلانتر توصیه می دهند. آنها از نگاه ویزوالی روی را میده‌تر و متناسب‌تر نشان می دهند. از همین سبب بسیار آدمان دراز روی عینک‌های کلانتر را انتخاب می کنند. نه تنها شکل روی بلکه بینی نیز به انتخاب عینک تاثیر می رساند. اگر بینی دراز باشد دسته‌هایی که قسم میانه‌شان پست‌تر جایگیر از بینی را میده‌تر نشان می‌دهند. برعکس اگر بینی میده باشد دسته بلندتر می‌تواند آن را متناسب‌تر نمایان سازد. اینچنین مسافه بین بینی و چشم‌ها نیز نقش مهم دارند. اگر چشم‌ها از هم دور باشند دسته انتخاب می‌شود که قسم میانه آن وسیع‌تر نیست. این همه نتیجه‌های علمی درک ویزوالی و اپتیکی میباشد. پسیخولوژها معین کردند که آدمان در چند ثانیه اول تنها از روی نمود عینک نیز می‌توانند تصورات ابتدایی حاصل کنند. عینک‌های چارکنجه بیشتر با جدیت و مسئولیت علاقه‌مند دانسته می‌شوند. عینک‌های گرد اکثر وقت رمز ایجادکاری و آرامی حسابیده می‌شوند. عینک‌هایی که دسته‌هایشان تنوک فلزی می‌باشند بیشتر حس کلاسیکی و رسمیت را به وجود می‌آورند. اما مهمترین سوال هنوز باقی می‌ماند: چطور یک پاره تنوک شیشه یا پلاستیک می‌تواند نور چشم ما را بهتر کند؟ چشم انسان یکی از مرکب‌ترین عضوهای بدن انسان به حساب می‌رود. عالمان آن را به کامرای پیشرفته مانند می‌کنند، اما فرق در آن است که چشم نه تنها تصویر را قبول می‌کند بلکه آن را توسط عصب بصیره به معاینه سر می‌فرستد و محض معاینه تصویر واقعی را می‌سازد. کار اساسی همه عینک‌ها به یکی از قانون‌های مهم فیزیک شکستن نور تکیه می‌کند. وقتی که نور از یک محیط و محیط دیگر می‌گذرد، مثلا از هوا به شیشه، سمت حرکت آن کمی تغییر می‌یابد. عینک‌های آفتابی تنها برای زیبایی نیستند. بسیاری‌ها عینک آفتابی را تنها یک لوازمات مد می‌حسابند، لیک وظیفه اساسی آن حفظ چشم از شعاع‌های اولترابنفش آفتاب می‌باشند. این شعاع‌ها به چشم نمایان نیستند، ولی هنگام تأثیر درازمدت می‌توانند خطر بعضی بیماری‌های چشم از جمله آسیب به قرنیه و کاتاراکت را زیاد نمایند. از همین سبب متخصصان توصیه می‌دهند که عینک‌های آفتابی را وسیع استفاده برید. لنزهای معاصر عینک‌ها می‌توانند از پلاستیک مخصوص ساخته شوند که نسبت به شیشه چند مراتب سبکتر و به ضربه استوارتر است. بعضی لنزهای خودکار هنگام برآمدن به آفتاب تاریک می‌شوند که آنها را لنزهای فتوخرومی می‌نامند.
айнакҳо аз нигоҳи илмӣ яксонанд, аммо ҳангоми интихоби онҳо барои зан ва мардон баъзе фарқиятҳои муҳим ба назар гирифта мешаванд. Вақте сухан дар бораи айнак меравад, бисёриҳо гумон мекунанд, ки фарқи байни айнаки занона ва мардона танҳо дар ранг ё таҳри он аст, аммо воқеият ҷолибтар мебошад. Аз нуқтаи назари тиб ва оптика, линза барои зану мард ҳеҷ фарқ надорад. Агар ду нафар дараҷаи яхелаи наздикбинӣ ё дурбинӣ дошта бошанд, линзаҳои онҳо метавонад комилан яксон бошанд. Аммо дастаҳои айнак бо назардошти хусусиятҳои анатомии чеҳра таҳия мешавад. Маҳз дар ҳамин ҷо фарқият ба миён меояд. Антропологҳо ва муҳандисони тарроҳии айнакҳо солҳои зиёд андозаи ҳазорҳо чеҳраҳои инсонро омӯхтанд. равоншиносони маркетинг муайян карданд, ки ранги айнак метавонад ба эҳсоси одамон таъсир расонад. Аз ҳамин сабаб истеҳсолкунандагон барои гурӯҳҳои гуногуни харидорон рангҳои муайянро бештар истифода мебаранд. Айнакҳои сиёҳ, хокистарӣ, нуқрагин ва қаҳваранги тира бештар дар маҷмӯаи мардон дида мешавад. Занон бошанд, айнакҳои рангҳои тиллоӣ, гулобӣ, бунавш, кабути равшан ва ҳатто сабзи зумрадӣ бештар истифода мекунанд. яке аз омилҳои муҳимтарин ҳангоми интихоби айнак вазни он мебошад. духтурони чашм мегӯянд, ки агар айнак аз ҳад вазнин бошад, он метавонад ба бинӣ ва гӯшҳо фишор оварад. дар натиҷа баъди чанд соати истифода одамон эҳсоси хастагӣ ё ҳатто дарди сар мекунад. аз ҳамин сабаб истеҳсолкунандагон имрӯз аз маводҳои мисли титан, алюминий ё пластикҳои ултрасабук истифода мебаранд. шояд мо ҳар рӯз айнакҳоро истифода барем, аммо кам касоне ҳастанд, ки дар бораи он меандешанд. ин ду линзаи хурд дар асл натиҷаи садсолаҳо ҷустуҷӯи илм, кашфиёти бузурги физика ва пешрафти технология мебошанд. айнак ба мо танҳо барои беҳтар дидан кӯмак намекунад, он имконият медиҳад, ки китоб хонем, таҳсил кунем, мошин ронем, табиатро тамошо намоем ва чеҳраи дӯстдоштаамонро равшан бубинем. ҷолиб он аст, ки яке аз ихтироъҳои нисбатан соддаи инсоният то имрӯз яке аз муҳимтарин воситаҳои тиббӣ боқӣ мондааст. анҷир дар назари аввал як меваи оддӣ менамояд, аммо оё медонистед, ки он яке аз қадимтарин меваи парваришшаванда дар ҷаҳон аст? анҷир ҳазорон сол пеш аз парвариши гандум ва биринҷ аллакай ғизои инсон буд. подшоҳон онро истеъмол мекарданд, табибон ҳамчун дору истифода мебурданд ва олимон то имрӯз тарзи афзоиши ғайриоддии онро яке аз аҷибтарин падидаҳои олами наботот мешуморанд. дар бахши охир маълумоти ҷолиб оид ба таркиб ва хусусиятҳои шифобахши ин мева шуморо интизор аст. ҳар вақте ки сухан аз меваҳои қадима меравад, аксари одамон ангур, анор ё хурморо ба ёд меоранд. аммо бостоншиносон мегӯянд, ки анҷир аз ҳама қадимтарин мева дар рӯи дунё мебошад. таҳқиқоти илмӣ нишон медиҳад, ки инсон тақрибан 11 000 сол пеш ба парвариши дарахти анҷир оғоз кардааст. ҷолиб он аст, ки баъзе олимон бар он назаранд, ки анҷир ҳатто пеш аз гандуму ҷавд киш мешуд. агар ин фарзия пурра тасдиқ гардад, пас анҷир метавонад аввалин зироати кишоварзии инсоният бошад. соли 2006 бостоншиносон дар водии Урдун ҳангоми ҳафриёт меваҳои хушкшудаи анҷирро пайдо карданд. синни онҳо тақрибан 11 400 сол муайян гардид, яъне ҳанӯз вақте ки инсоният кишоварзиро нав оғоз мекард, анҷир аллакай қисми ғизои ҳаррӯзаи ӯ гардида буд. ин бозёфт назарияи олимонро дар бораи оғози кишоварзӣ то андозае тағйир дод ва тани асосии анҷир минтақаҳои шарқи наздик ва соҳилҳои баҳри миёназамин ҳисобида мешаванд. аз ҳамин ҷо анҷир тадриҷан ба Миср, Юнон, Италия, Эрон, Туркия, Осиёи марказӣ ва баъдан ба тамоми ҷаҳон паҳн гардид. имрӯз бошад дарахти анҷир дар зиёда аз 50 кишвари ҷаҳон парвариш мешавад. бузургтарин истеҳсолкунандагони анҷир Туркия, Миср, Алҷазоир,
Эрон ва Испания мебошанд. Дар Тоҷикистон низ анҷир аз замонҳои қадим парвариш мешавад. Иқлими гарм ва офтоби бисёр минтақаҳои кишвар барои нашъу намои он хело мувофиқ аст. Дар Мисри қадим анҷир яке аз меваҳои арзишманд ба ҳисоб мерафт. Дар Юнони қадим варзишгароне ки дар бозиҳои олимпӣ иштирок меварзиданд, пеш аз мусобиқа анҷирро истеъмол мекарданд. Онҳо бовар доштанд ки анҷир ба бадан нерӯи бештар мебахшад. Дар Рими қадим бошад, сарбозон ҳангоми сафарҳои тӯлонӣ анҷири хушкро бо худ мебурданд, зеро ин мева дар ҳаҷми хурд миқдори зиёди энергия дошт ва муддати дароз вайрон намешуд. Дар бисёр тамаддунҳои қадим дарахти анҷир дарахти муқаддас ҳисобида мешуд. дарахти анҷир аз ҷиҳати тобоварӣ ба муҳитҳои гуногун низ ҳайратангез аст. Он метавонад дар минтақаҳои гарм, санглоқ ва ҳатто дар ҷойҳое ки об кам аст нашъунамо кунад. решаҳои он хело чуқур меравад ва метавонад аз қабатҳои поёнии хок об пайдо кунад. дар шароити мусоид баъзе дарахтони анҷир зиёда аз 100 сол умр мебинанд ва ҳар сол ҳосил медиҳанд. баъзе намунаҳои таърихии он ҳатто синнашон аз 200 сол зиёд аст. ҳар саволе ки мо имрӯз медиҳем метавонад оғози як кашфиёти нав бошад ва ҳар кашфиёти нав моро боз як қадам ба фаҳмиши беҳтари ҷаҳон наздиктар мекунад. зеро баъзан бузургтарин асрори табиат маҳз дар оддитарин чизҳо пинҳон мешаванд. то барномаҳои оянда сиҳату саломат бошед ва ҳамеша дар ҷустуҷӯи дониш бимонед.